салом алайкум бинандагони азиз. мо мехоҳем ки акаи Иззат Амон дар озодӣ бошад. акаи Иззат Амон барои мардуми муҳоҷир бисёр хизматҳои хуб кардагай. дар таърих мемонад. и бародари мову шумоай. и бародарро тӯҳмат кардан, авбош бировардан. ин кора ман маҳкум мекунам. ягон гапшон асос надорад. акаи Иззат Амонро дарҳол ҷавоб диҳанд. акаи Иззат Амон бия бо дар ҳамин вазифаи худаш кор кунад. и пуштивони муҳоҷироай ҳатман бояд ҷавобш диҳанд. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ман як шаҳрванди тоҷикистон ҳастам. мехоҳам бигӯм ки акаи Иззат Амонро дарҳол озод кунад. мо ғарибо дар ин шаҳри ғарибӣ якта акаи Иззат Амонро доштем ва худованди покро доштем. ба ин ғарибо кӯмак мекард, дасти ёрӣ дароз мекард. чӣ проблемае мешид, чӣ гап хабаре мешид, акаи Иззат дарҳол пешаи ҳама ба ёрии муҳоҷиро мерасид. ина ҳама як муҳоҷир мегӯяд. ай ҳукумати Тоҷикистон хоҳиш мекунем, илтимос мекунем ки акаи Иззатро дарҳол ба озодӣ бароред. озодӣ ба акаи Иззат Амон, озодӣ ба акаи Иззат Амон. ҷонамон фидоят бод эй акаи ҷон. иншааллоҳ мо умедворем ки боз туро дар сари ин вазифаат мебинем. худо хоҳад иншааллоҳ. бародарони азиз, ҳаматон видеообрашение кунем. илтимос, ҳаққи мо ҳақ дорем, ҳаққи худмон талаб мекунем ки акаи Иззат Амонро озод кунед. ин беҳад хизматҳои мардонавор кардага барои ҳамаи мо муҳоҷирон. баъзеош пайдош ресиям мегӯянд ки ай мо қарздор буд, ай мо ита буд, ай мо ита буд. чиба иминнои ҳамин рӯзе ки акаи Иззат Амон дар Тоҷикистон боздошт карданд, ҳамин рӯз биромадесин натонистанд во ки барвақттар агар ай во қарздор мешуд акаи Иззат, во дарҳол ҳамунҷа видеообрашения барвақт мекарданд ки мақсад ки ай мо қарздора туда не ки имрӯз акаи Иззатро боздошт кардагиам қарздорош биромесаюжа как бута ки акаи Иззат ай мо қарздора. ина худо шоҳида ки акаи Иззат ягон кас қарздор нест. ҳамаро ёрӣ кардагиай, ҳамаро ёрдам кардагиай, дастоини хизмат кардагиай. озодӣ ба акаи Иззат Амон, озодӣ ба акаи Иззат Амон. илтимос хоҳиш мекунем акаи Иззатро дарҳол озод кунем. боз баргашта ба пеши мо муҳоҷиро биё. илтимос. салому алайкум ба кулли мардуми муҳоҷир, ба кулли мардуми тоҷик. саломи худмат расондаем. хоҳиш дорам ай ҳокимони ҷумҳурии Тоҷикистон, илтимос акаи Иззатро раҳо кунем. акаи Иззат дар ҷое набошӣ, парвардигор нигаҳбонет бошад. худованд соғ саломат ба ҳамон сари вазифата баргардӣ. мо интизорем. иншоаллоҳ иҷа ҳастанд проблемои кунем, нест ягон кас ки абрашатсия кунем, леки иншоаллоҳ дажда дорем. акаҷон баргард ба сари вазифат. хоҳиш мекунам акаи Иззатро озод кунем. илтимос ва ҳаматон хоҳиш мекунам, илтимос мекунам акаи Иззатро раҳо кунем, баргарда ба сари вазифаш. воқеъ дар амони худо бошед. худованд нигаҳбонтон бошад. халқи муҳоҷир аллоҳ дорем. иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад ба хости худо. ай рӯзе ки акаи Иззатро ҳамин кор рух дод, валлоҳ қасам мехӯрам, як чизи хеле вазмин дар дилам кашолай мекунад. доим дар фикрам напряжёни одам решидагӣ нахеле на хови ҳалол мебара, на завтрак, ужин, обедам, ҳамаш як вақт шидааст. илтимос акаи Иззатро озод кунем. боқӣ дар амони худо бошед. мо ҳама вақт дар бардем акаи Иззат. худованд нигаҳбонат бошад. салому алайкум. ман хоҳиш мекунам ай ҳукуматдорон Иззат Амонро ҷавоб диҳанд. вақти карантинда бачаҳое ки ғариб буден ҳаматро дастгирӣ кард. мардак бошен чӣ салитсотонро бурорен нишон теҳед. ягон кас натарсед. подшоҳи худмон худованда. фақат ай худованд дуо кунед. ай гуфт ҷонмо ами золимо, ами тоҷико
ами ҳукуматдорон пускай ҷавоб чани задамона ӯ шумо гап медонед ки бобоҷону фалонӣ ҳамн гапи ҳамн мардак дуруғдуш бомадаеста бобоҷону мафт мега фалонӣ бобоҷону аймак мақсад пули гирифта халиф реб мега бо кадом бобоҷон дига бурдаиш ҳамн лубой дурак мефаҳма ки гапон дуруға ҳамн касе қарздора чӣ кина ҳамин лубой мардако слова додеса ки мо пули ҳавая чӣ метем ҳава иззат амона бурорен қати ҳавае ку одамо рӯпарӯ кунен ҳамн гапотон дуруға просто бурое ку ҳамн асани қарздора ки ё не аки ҳамин қава қарз набуд ҳамин қаблениш қарздор шуда ман хоҳиш мекунам ки ҳавае сар кунед ҳавае мардак бегуноҳ просто хитон ҳар рӯз гуноҳ мекунед гуноҳи шумо гуноҳ нест ча мулло гуноҳ кард вай гунаҳгор шид вай тари шид ҳамн ростиш гуфт ҳамин тоҷикистон ҳама дуруғ шудагӣ ҳамулотунам дуруға гуфт одамо милисотунам пускай моро монен озодида бигардем демократия мекунед хай демократиятон ҷуда россияда меен кор мекунед ғамон метен давҷо менед ғам метен гуфт одамо россияда меем русо мебинам милисош гуфт да пешони мо бинависонаган 5 тысяч пускай ҷавоб монтен охи соз бигардем охи озодӣ пускай хушрӯ озод бигардем сар кун ку ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ خدمت به حکومتداران تاجیکستان من میخواهم که برادر ایزاد امون حتی زودتر جواب شود السلام علیکم و رحمت الله و برکاته مردم تاجیک به پیش ان شاء الله ما تمام وقت در بری برادر ایزاد امون هستیم ان شاء الله روسا بچه‌ها نترسین ای خدا بترسین آدمای همین حکومتیو یا پروسا قرار بکنین یک موقع یا بار ریاستی در دنیای مقاوم دروین خودتون چه خیلی اسم میکنین عاقبت هممون مردنا فهمیدی بوت حار یا پوچو بود حار میلیاردر بود مررب یگون کس دنیا قتیش نبود برای وای ناو سورا کام که خالی چیدیم 5 پنجره دانومون بگیریم یا 5 چلیک باس هم دانده چی دار کنه 5 پنجره کسی دادم برای مردم هم بدور شین ما را گفتیم وظیفه‌شون آخر چون ما را یگون چنین ما را پروسا برادرمون ایزاد امون جواب چن ما را مون که ما آزاد کردیم همیشه به غم نتیان نمی قمو وای میکنیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته السلام علیکم و رحمت الله من یک شهروند جمهوری تاجیکستان هستم از حکومت رحمانوف خواهش دارم که ایزد امان را آزاد کنید ایزد امان گناه است آزادی با ایزد امان آزادی با ایزد امان آزادی با ایزد امان السلام علیکم و رحمت الله و برکاته السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته برای کل مردم تاجیک چه از در داخل کشور است و چه برای مردم غریب همه را رسانیدنیم و همه را گفتنیم که هی مردم چه در قضیه اکای ایزد امان سکوت نباشید آوازهای خودتان را بلند کنید و نارضایتی خودتان را برای حکومتدارای تاجیکستان بیان کنید این اکای ایزد امان برای 2 میلیون مردم غریب چقدر زحمت ها و چقدر مهنت ها کشید و امروز 2 میلیون مردم غریب سکوت برای خود اختیار کردند. این از جمله مردانگی نیست و ای از جمله مردی نیست که امروز اکای ایزد امان در محبس بیسته و ما و شما در آزادی به اکای ایزد امان آزادی به اکای ایزد امان آزادی به اکای ایزد امان السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران عزیز ایمان و وجدان مسلمان اجازت نمی‌دهد که در این قضیه خاموش بشیم ما آزادی اکای ایزد امان می‌خواهیم ما بهترین شخص است بهترین آدم هست اون بسیار خوبی‌ها در حق مهاجران در حق خلق تاجیک کرده آزادی ایزد امان را می‌خواهیم و دیگر شخصانی که بیگناه کشتگی‌اند آزادی به تمام بیگناه‌های که در زندان نشستگی‌اند آزادی با نام خداوند بخشنده و مهربان السلام علیکم و رحمت الله و برکاته من سلام خدمت و تمام مردم مهاجر و تمام مردم تاجیکستانی هستم من هم چون یک شهروند جمهوری تاجیکستان
аз президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва аз тамоми роҳбаро ва аз тамоми мақомон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ин бародар Иззат Амонро озод кунем, чунки мо ҳар як кадому мо шумо медонем ки ин бародар гардун дорад. ҳамватанони азиз, мо шумо бояд сарҷам шем, як даст шем, ин бародарро озод кунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи алайкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. Ман як нафар шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш ва талаб менамоям ки Иззат Амонро ҳар чӣ зудтар озод намоянд. Озодии Иззат Амон ин озодии ҳар як муҳоҷир дар Федератсияи Русия аст. Озодӣ ба Иззат Амон, озодӣ мехоҳем. Салому алейкум ба кулли мардуми тоҷик. Озодӣ ба кай Иззат. Озодӣ, озодӣ, озодӣ.